Пирён. Next first round contest for men under 90 kilogram category. Дар муқобили Ҷамал Петгрев гӯштин мегирад. Комроншоҳ Устопириён ду маротиба ба пояи қаҳрамони Осиё расидааст. Петгрев Ҷамал бошад, охирон маротиба дар Ҷоми Аврупо миёни ҷавонон Ҷоми Аврупоро соҳиб шуда буд. Ҳамчунин 2021 дар Баку Грандслам ширкат варзид, мақомдор нашуд. Чанд набарди дигарро ҳам бенатиҷа ҷамъбаст кардааст Петгрев Ҷамал. Комроншоҳи Устопириён 28 сол дорад ва рақиб 24 сол аст, 4 сол бузургтар аст Комроншоҳи Устопириён. Комроншоҳи Устопириён бошад, охирон нишони худро аз қаҳрамонии Осиё дар чемпионати Осиё бо нишони биринҷӣ ҷамъбаст кард. Ҳоло шидои аввал ба ҳарду паҳлавон нишон дода шуд. Ҳисоби кумиката паҳлавонон доштанд. Устопиров бо пироҳани сафед гӯштин мегирад ва Петгрев Ҷамал бошад бо кимонои кабуд. Оҳу, инҷо фуруд омадани Ҷамал агар суратнокӣ мешуд, вале ҳаракат аз Ҷамал буд. Ин ҳаракат аз ҷониби паҳлавони бритониёӣ буд. Дар ҳолати агар Комрон, ҳаракати Комрон мешуд ва вазаре мешуд, вале ҳаракат ба назар гирифта мешавад, ки ҳаракат кард. Ҳарду идома медиҳанд рақобатро. Комрон каме аз рақиб фосиларо дуртар мекунад, гаштаю баргашта. Петгрев Ҷамал бошад, замин мехобад ва аввал замин мешинад ва баъдан мехоҳад, ки замин. Хуб, идомаи набард дар неваза ё замин кор кардан барои Комроншоҳ дуру дароз давом накард. Рефери набардро боз дошт ва ишора кард, ки деваза ё набард аз росто шурӯъ шавад. Ин ду паҳлавон ҳоло барои пайдо кардани гиребон. Оҳу, Ҷамал мебарояд. Баромадани Ҷамал барои Комроншоҳ имтиёз бояд диҳад. Кам фаъол мешавад паҳлавони бритониёӣ Комрон. In white judogi representing France, Имконият дорад. In blue judogi representing Бояд Комроншоҳ ба пеш равад, ҳуҷум кунад пайваста. Як усули пушти пой задани Комроншоҳ хеле хуб аст, агар ҳамон ҳолатҳоро ба кор барад. Ин шидои дуюм бояд барои Петгрев Ҷамал нишон диҳанд. Хаста шудааст паҳлавони бритониёӣ ва Комроншоҳ бошад, ба гуфти худ, зина ба зина боло меравад. Ин ибора ҳеҷ фаромӯш намешавад. Вақте ки Комроншоҳ паҳлӯи Фаридун Одилов меомад, як бур дошт ва баъд гуфт, ки пурсон шудем, ки Комроншоҳ чӣ гуна аст. Гуфт: «Зина ба зина мо меравем, бояд зина ба зина эҳтиёткорона гӯштин гирад». Комроншоҳ хуб аст ҳоло набардаш бо рақиб. Ҳолати асайкоми, ҳамин тариқи буғӣ кардан, тариқи гиребон, ҳолати ла додани даст, аз ин ҷо имконият аст, вале бурди бештар бурд дар замин аст. Аз ин хотир бояд Комроншоҳ дасти рақибро, аммо афсӯс, ин шева ба фикрам муваффақ намегардонад. Бархезанд ва шидои дуюмро нишона медиҳем барои Петгрев Ҷамал. Will tire first, yeah? So he will tire first, keep working, attacking hard, the attack. Як шидои дигар таҳдид барои бохтид яке аз ин ҷуфт аст, вале ман боварӣ дорам, ки Комроншоҳ такя ба таҷрибаи ғанӣ хеш мекунад ва Ва муваффақ мешавад. Уфуҳуҳу, фуруд омадан замин барои паҳлавонон хуб аст. Кор ба голдуском расиданаш аз эҳтимол дур нест. Бонги голденском садо дод ва лаҳзае таваққуф шуд. Дубора ҷуфт даст ба гиребон мешаванд. Комроншо ҷаҳд дорад, ки рақибро аз назди худ фосиларо наздиктар кунад ва баъдан осонӣ шуда, аммо бояд эҳтиёт бошад. Каме дигар боқӣ монд, Комроншо, каме дигар, аммо рақиб заиф аст. Хаста шудааст Петгрев Ҷамал. Стопирион ҳаракат дорад дар голдонско. Оҳо, чиматаи техникаи дӯстдоштаи Комроншо, вале бояд оҳо, паҳлӯ афтидани аксул амал хатар дорад Комроншо, дар ҳоле ки агар учимата хуб анҷом наёбад, боз учимата метавонад, ки хатар ҳам орад. Олиб бист хитоб дорад. Дубора инҷо довари марказ ишора мекунад, ки партофтро бозпахш намоянд. Агар рафту бозпахш шавад, Комрон чиро интизор аст? На, пасуди хуб аст. Ҳоло акнун дигар ин иштибоҳро Комроншо накунад, дар ҳоле ки агар учимата ба кор равад, бояд то анҷом аз оқибат ё аз натиҷаи он бохабар бошад. Аз Ҷамал ҳам дур мегирад фосиларо ва ҳам хатар дорад, тарс ҳам дорад бар рӯбарои Комроншо, вале бояд як чизе шавад, ки инҷо масъули аз паҳлавонон ҷанга шавад. Барои Комроншо мураббӣ набаромадааст, инҷо касе набаромадааст. Як гул даста мебинем дар ҷои мураббӣ. Нурулло Лоиқов аз канори дигар нишастааст, аз гулдаста у тараф, самти чапи экран. Бояд уро кор замин голдонско ҳудуди хаста шудааст. Петгрев Ҷамал ҳам хеле хаста шудааст. Интизор аст, ки кай судья мегӯяд, довар мегӯяд, ки довар, лаҳзаи хоб равед, лаҳзаи хоб равед, истироҳат кунед. Хоб, ин азл аст, дӯстони азиз, вале хастагӣ миёни ин паҳлавонон, махсусан дар чеҳраи Петгрев Ҷамал ҳам ҳувайдост. Дуру дароз гӯштин мешавад. Барои Комрон бояд ино бо осонӣ паҳлӯ афтонад. Охир Комроншо таҷрибаи ғанӣ дорад. Ҷамол Лоиқов аз самти дигар, аз самти чап назар ба гӯштини Комроншо дорад. Комроншо бояд ин усулеро анҷом диҳад. Охир ин қадар дуру дароз, бале, учиматаро бояд самаранок истифода бурд. Оҳо, барои чӣ натиҷа надорад учимата? Ҳатто раиси федератсия ҳам Барои Комроншоҳ маслиҳат медиҳад. Раиси федератсия барои гӯштингир маслиҳат медиҳад. Мураббӣ куҷо аст? Ин ҷаҳди такрор ба такрори Комроншоҳ ҳаст, ки мисраҳои хеле зеборо ба ёд меорад. Чу боли уқобон ду бозу кушо, ҳарифон бизанад замин бар ҳаво. Бибош бо дили ҷисму рӯҳу қавӣ, ки майдони Абудаби намонад тиҳӣ. Пас барои тиҳӣ намондани майдони Абудаби аз паҳлавонони тоҷик бояд ҳунар ҳам шоиста бошад. Хуб, шояд Комроншоҳ бедор шавад ва учиматаи худро ба кор барад. Меафтад шудо. Ин ҳаракат хуб аст. Ҳоло Ҷамал Эсгроев мегӯяд, ки Комроншоҳ ангушт дохили пӯст андохтааст. Ишора мекунад. На, дига Ҷамол ҳам гӯштин гирифтан майл надорад. Комроншоҳ бошад. Аммо вақт сарф кардан дар ҳудуди 4-8 дақиқа дар Пецкурев барои Комроншоҳ ҳам хастагиро меорад. Кор барвақт хатм шуд. Ин ҳама қувва аст, ки сарф мешавад. Оҳо, билохира корро анҷом ёфт. Акнун нав боли уқобон кушода гардиду ҳариф ба замин афтид аз ҳаво. Вале бол он вақте кушода гардид, ки хеле хаста шудааст паҳлавон ҳам. Ин пирӯзии аввали Комроншоҳи Устопириён аст, ки бар муқобили рақибаш дуру дароз ҳудуди 4, дар маҷмӯъ 8 дақиқа, наздики 8 дақиқа идома кард ва билохира Комроншоҳи Устопириён дар дидори аввали худ даст боло шуд. Ҳоло мо ду пирӯзӣ дорем. Яке Ҷаҳонгир Маҷидов ва дигаре Комроншоҳи Устопириён дар вазни то 90 кило. Мо ҷуфтро иваз мекунем. Тимур Раҳимов дар он ҷо гӯштин дорад. Агар моро шунаванд, дарҳол иваз шавад.